салом бинандаи азизи шабакаи варзиш, ин лаҳзаҳо нашри навбатии барномаи иттилоотии ҳафтаи варзиш пешкаши шумо мегардад ва мо ба шумо дар ҳамин рӯзу ҳамин соат мин баъд аз ҳафтаи варзишии кишвар ҳарф мезанем. Лаҳзае ба сархати хабарҳо таваҷҷӯҳ кунед. дар марҳилаи ҷумҳуриявии мусобиқаи туби чармин аз шаҳри Душанбе кадом дастаҳо иштирок мекунанд? толори муосиру зебои Данғара бадминтонбозони тамоми манотиқи кишварро ба ҳам овард. дастаи Душанбе ғолиби мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба чавгонбозӣ миёни мардон гардид. дар мусобиқаи ноҳиявӣ ҷудо беш аз 300 ҷудокори наврас дар ноҳияи Мастчоҳ ширкат варзиданд. бошгоҳи сарҳадчии мавсими оянда дар лигаи якуми чемпионати мамлакат ҳунарнамоӣ мекунад. дар варзишгоҳи Душанбе аренаи шаҳри Душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футбол барои дарёфти ҷоизаи туби чармин байни таҳсилкунандагони мактабҳои миёнаи умумӣ давоми 10 рӯз аст ки идома дошт ба марҳилаи ниҳоии худ расид. кадом дастаҳои шаҳри Душанбе ба марҳилаи ҷумҳуриявӣ рохат гирифтанд дар гузориши навбатии барнома. мусобиқаи ҷумҳуриявии футболи туби чармин миёни 24 дастаи 4 ноҳияи шаҳри Душанбе Сино, Фирдавсӣ, Исмоили Сомонӣ ва Шоҳмансур ба таври даврӣ дар варзишгоҳи Душанбе арена гузаронида шуд. 6 даста ба марҳилаи шаҳрии мусобиқаи ҷумҳуриявии туби чармин рохат гирифта миёни ҳам мубориза бурданд. дар рӯзи охири мусобиқа маросими ҷоизасупорӣ баргузор гардид. дар маросими ҷоизасупории мусобиқа намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон, раёсати бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва дигар масъулини соҳа ширкат намуданд. миёни хонандагони солҳои таваллудашон 2004-2005 дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 52 ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо нишонаи биринҷӣ сарфароз гардид. хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 70 ҳамин ноҳия бо нишонаҳои нуқра қадрдонӣ шуданд. ҷои аввал ва медалҳои тилло насиби дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 124 ноҳияи Фирдавсӣ шуд. дар синну соли 2006-2007 медалҳои биринҷиро хонандагони гимназияи рақами 74 аз худ намуданд. дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 ноҳияи Сино бо нишонаҳои нуқра сарфароз гардонида шуд. зинаи аввалро дар ин синну сол хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64 ноҳияи Сино соҳиб шуданд. байни хонандагони солҳои таваллудашон 2008-2009 зинаи сеюмро хонандагони дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 30 ноҳияи Фирдавсӣ, ҷои дуюмро дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64 ноҳияи Сино ва ҷои сеюмро дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 93 ноҳияи Сино сазовор гардиданд. тибқи низомнома дар ҳар синну сол ду дастаи мақоми аввалро соҳиб шуда ҳаққи иштирок дар марҳилаи ҷумҳуриявии ҷоизаи туби чарминро ба даст оварданд. ёдовар мешавем ки хонандагон аз дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат низ барои рохат гирифтан ба марҳилаи ҷумҳуриявии мусобиқаи футболи туби чармин муборизаи худро идома медиҳанд. ҳафтаи гузашта дар вилояти Хатлон як қатор чорабиниҳои варзишӣ гузаронида шуд. рӯзи 22 ноябр дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бохтар даври ниҳоии чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи дуюми вилояти Хатлон дуэр гардид. 15 даста барои роҳ ёфтан ба лигаи якуми футболи мамлакат давоми 7 моҳ миёни ҳам мубориза бурданд. дар ноҳияи Данғара мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба бадминтон миёни наврасону ҷавонон ташкил ва гузаронида шуд. гузориши навбатии барнома бозгӯкунандаи рӯйдодҳои варзишии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аст. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Бохтар даври ниҳоии чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи дуюми вилояти Хатлон баргузор гардид. пеш аз бозии даври ниҳоӣ бошгоҳи Арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва дастаи Андароби шаҳри Кӯлоб барои зинаи сеюм ва нишонаҳои биринҷӣ андари майдони рақобат шуданд. дар ин бозӣ футболбозони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ки чанде пеш барандаи ҷоми вилояти Хатлон гардида буданд, бартарият нишон дода зуд ба ҳуҷум мегузаштанд ва ба дарвозаи дастаи Андароб фишор меоварданд. ҳамин фишоровариҳо буд ки футболбозони бошгоҳи Арал 4 маротиба тӯбро вориди дарвозаи дастаи Андароб карданд ва футболбозони шаҳри Кӯлоб танҳо муяссар шуд ки аз аксулҳуҷумҳо кор гиранд ва аз як имконияти фароҳам гардида тӯбро ба дарвозаи тими Арал ворид созанд. ҳамин тариқ ва охири ин ду даста бо ҳисоби 4-1 ба нуқтаи ниҳоии худ расиду бошгоҳи Арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мавсими имсоларо бо ишғол намудани мақоми сеюм ва нишони биринҷии чемпионат ва ҳамчунин ҷоми вилояти Хатлон оид ба футбол ба анҷом расонид.
дар вохӯрии ниҳоӣ дастаҳои сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ ва ҷиликулии ноҳияи дӯстӣ барои ҷом ва рохат гирифтан ба мавсими ояндаи лигаи якуми футболи мамлакат мубориза бурданд. рафти бозӣ бо бартарияти ҳарду бошгоҳ сурат гирифт, зеро ҳарду даста бозии муҷаллои муқобили ҳамдигар нишон доданд. қисми асосии бозӣ бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расид ва ғолиб аз рӯи силсила зарбаҳои пеналтӣ муайян гардид. дар натиҷа бозингарони дастаи сарҳадчии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бо ҳисоби 4-3 зафар ёфта ғолиби ҷом ва нишони тилло гардид. ҳамзамон тими сарҳадчӣ дар соли 2022 дар чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум ҳунарнамоӣ намуда шарафи футболи вилояти Хатлонро ҳимоя мекунад. пас аз анҷоми вохӯрӣ маросими ҷоизасупорӣ бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва Федератсияи футболи Тоҷикистон сурат гирифта ба ғолибон ҷом ва медалҳои ифтихорӣ тақдим карда шуд. беҳтаринҳои чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи дуюми вилояти Хатлон дар соли 2021. дарвозабони беҳтарин Шоҳрух Сафолов аз ҳайати дастаи сарҳадчӣ, муҳофизатгари беҳтарин Камол Давлатов аз бошгоҳи ҷиликулии ноҳияи дӯстӣ дониста шуд. дар номинатсия ниммуҳофизатгари беҳтарин Нодир Амирхонов аз дастаи Андароби шаҳри Кӯлоб эълон гардид. ҳуҷумкунандаи беҳтарин Суҳроб Баҳоров аз ҳайати тими Арал интихоб гардид. бо 17 гол дар номинатсияи нишонзани беҳтарин Каримҷон Каримов аз дастаи Ҷиликул дониста шуд. тарзи ҳаёти солим яке аз дастовардҳои беназири инсоният ба ҳисоб рафта барои шарафёб гардидан ва дарозумриву ҳаёти босаодат риояи меъёрҳои он ҳатмӣ ба шумор меравад. ба ҳамин тариқ зери шиёри зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст дар ҳама манотиқи кишвар машқҳои дастаҷамонаи пагоҳи рӯзӣ доир карда мешавад. сокинону ҷавонони шаҳри Кӯлоб ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе дар варзишгоҳи марказии шаҳр ва боғу гулгаштҳо ба чунин тамринҳои оммавии солимгардонӣ ширкат меварзанд. субҳи 27 ноябр беш аз 100 нафар наврасу ҷавон ва сокинони касбу кори гуногуни шаҳри Кӯлоб дар варзишгоҳи марказии шаҳр бо роҳнамоии мураббӣ ва тамринҳои пагоҳи рӯзӣ андармон шуданд. боиси ёдоварӣ аст ки саҳаргоҳон ба машқҳои пагоҳи рӯзӣ шуғл варзидан метавонад боиси фаъолияти босамар дар давоми рӯз гардад. мураббӣ ин гуфтаҳоро ба инобат гирифта ба сокинон машқҳои сабуки гуногунро пешниҳод мекунад. ҳафтаи сипаришуда бахшида ба таҷлили рӯзи парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯаи боҳашамати варзишии ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон ки бо шароитҳои замони муосир бунёд гардидааст, бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи бадминтони ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи президент ва парчами давлатӣ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба бадминтон гузаронида шуд. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ беш аз 100 варзишгар аз ҷумла 50 нафар бонувон ширкат варзиданд. мусобиқаи инфиродӣ байни писарон ва духтарон, ҷуфтӣ байни писарон ва духтарон, рақобатҳои омехта ва даставӣ роҳандозӣ гардид. дар фарҷоми мусобиқа ба беҳтаринҳои мусобиқаи ҷумҳуриявӣ диплому нишонҳои ифтихории Кумитаи тадорукот инъом карда шуд. мавриди зикр аст ки баргузории чунин мусобиқаҳо имкон медиҳад то бадминтонбозони тоҷик барои ширкат дар чемпионати минтақавии Осиё ки соли оянда дар шаҳри Душанбе барпо мегардад ба таври ҷиддӣ омода шаванд. ман дар ин мусобиқаи чемпионатӣ оид ба бадминтон сазовори ҷои аввал гаштам ва ман дар мусобиқаҳои берун аз кишвар иштирок намуда сазовори ҷои намоён гаштам. ман дар давлати Қазоқистон, Ӯзбекистон, Пермский край ва Федератсияи Русия иштирок намудам ва сазовори ҷойҳои намоён гаштам. бо гирифтани бештари нишонҳои ифтихории мусобиқа варзишгарони вилояти Хатлон мақоми аввалро соҳиб шуданд. дар зинаи дуюм варзишгарони вилояти Суғд қарор гирифтанд. варзишгарони шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ба гирифтани мақоми сеюм даст ёфтанд.
ҳафтаи гузашта дар ноҳияи Мирсаид Али Ҳамадонии вилояти Хатлон аз риштаи теквандо миёни писарону бонувони то 19 сола мусобиқаи минтақавӣ баргузор гардид. Мусобиқаи мазкур бахшида ба рӯзи парчами миллӣ ташкил ва гузаронида шуд. Дар мусобиқа варзишгарони солҳои таваллуди 2002 ва аз ин боло иштирок намуда аз рӯи муҳорибаҳои инфиродии теквандо ВТФ бо ҳам нерӯсанҷӣ карданд. Тибқи иттилои сардовари мусобиқа, варзишгароне ки дар гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ва аъзои Федератсияи теквандо ВТФ мебошанд, ҳуқуқи ширкат варзиданро дар мусобиқа доранд. Дар зурозмоиҳо миёни мардон варзишгарон дар вазнҳои то 54 ва ҷамъи 87 килограмм бо ҳам мубориза бурданд. миёни бонувон мубориза барои нишонҳои ифтихорӣ зери вазнҳои 46, 73 ва ҷамъи 73 килограмм сурат гирифт. мусобиқаи номбурда бо мақсади тарғибу ташвиқи намуди варзиши теквандо миёни наврасону ҷавонон, мустаҳкам намудани риштаи дӯстӣ байни варзишгарон ва муайян намудани узви дастаи Хатлон 2 барои сафарбар кардан ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ арзёбӣ гардид. ёдовар мешавем ки имрӯз риштаи теквандо дар ноҳияҳои Муъминобод, Ҳамадонӣ, Восеъ, Данғара ва шаҳри Кӯлоб дар марҳилаи нави инкишоф буда, шумораи зиёди наврасону ҷавонон аз ин ришта машқварзӣ мекунанд ва ҷалби бонувон низ дар ин ришта назаррас аст. дар анҷоми мусобиқа ғолибон бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои таъсис намудаи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб сарфароз гардонида шуданд. ҳафтаи сипаришуда дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба чавгонбозӣ миёни мардон ба марҳилаи ниҳоӣ худ расид. мусобиқаи мазкур бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида, дар он аз 4 минтақаи кишвар дастаҳо бо ҳам сабқат намуданд. дар рӯзи охири мусобиқа чавгонбозони шаҳри Душанбе бо дастаи Хатлон 1 аз шаҳри Бохтар вориди майдон шуда бо натиҷаи 2-1 ғалаба ба даст оварданд. дар бозии охирини мусобиқа бошад дастаҳои Хатлон 2 минтақаи Кӯлоб ва дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ майдондорӣ намуданд. чавгонбозони дастаи Хатлон 2 дар сурати ғалаба бо бартарии 4 гол метавонистанд соҳиби ҷойи аввал гарданд, аммо вохӯрӣ бо натиҷаи 3-0 анҷом ёфт ва чавгонбозони шаҳри Душанбе ғолиб эълон гардиданд. дар вилояти Суғд беш аз 300 ҷудокори наврас дар мусобиқаи ноҳиявӣ ки аз риштаи ҷудо дар ноҳияи Мастҷоҳ бахшида ба рӯзи президент ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ба ҳам омаданд. дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба варзиши сабук гузаронида шуд. ҳафтаи сипаришуда дар қасри варзиши паҳлавонони суғдии ноҳияи Мастҷоҳ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи парчами ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ аз риштаи ҷудо баргузор гардид. дар мусобиқа наврасони 8 то 13 сола зери вазнҳои 23 то 66 килограмм барои нишонҳои ифтихорӣ сабқат намуданд. дар мусобиқа ҷудокорон аз шаҳрҳои Душанбею Хуҷанд, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшону Хатлон, минтақаи Рашту шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва ҷумҳурӣ ба мо ҳамсояву ҳамҷавор Узбекистон ширкат варзиданд. мавриди зикр аст ки риштаи ҷудо имрӯз дар ноҳияи Мастҷоҳ дар марҳилаи нави инкишоф буда, паҳлавонони зиёдеро ба воя расонидааст. дар толори варзиши шумораи зиёди ҳаводорони гӯштини ҷудо ҳузур доштанд ва мусобиқа бо шароитҳои муосир баргузор гардид. дар рӯзи охири мусобиқа ба беҳтарин ҷудокорон диплому нишонҳои ифтихорӣ тақдим карда шуд. рӯзҳои 26 ва 27 ноябр дар донишгоҳи ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии вилояти Суғд миёни донишҷӯ духтарон ва донишҷӯ писарон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи варзишӣ оид ба волейбол ташкил ва гузаронида шуд. дар мусобиқаи мазкур беш аз 16 даста миёни ҳам мубориза бурданд. зинаи аввалро донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон соҳиб шуданд. мақомҳои дуюм ва сеюмро донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ва донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ишғол карданд. дар натиҷаи қувваозмоӣ байни бонувон ҷои якум насиби дастаи коллеҷи тиббии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҷои дуюм насиби дастаи коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ва ҷои сеюм насиби дастаи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров гардид. дар фарҷом ғолибони мусобиқа бо диплом ва медал қадршиносӣ карда шуданд. рӯзи 26 ноябр бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон ва баҳри оммавӣ гардонидани варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи кушоди шаҳрӣ аз риштаи варзиши сабук
میانی نورسان و جوانان برگزار گردید. در مسابقه بیش از 160 نفر شرکت ورزیدند. اکثریت اشتراکچیان آن خوانندگان مؤسسه و تحصیلات میانی عمومی بودند. مسابقه در ورزشگاه 20 سالگی شهر خوجند گذرانده شد. پسران در مسافه های 100، 400، 1500 متر و استافته 4x100 متر، دختران در مسافه های 100، 400، 800 متر و استافته 4x100 برای زینه‌های افتخاری تلاش ورزیدند. در انجام مسابقه بهترین ها قدردانی شدند. بینندگان گرامی، در بخش خبررسانی برنامه به طور صورتگذاریش از دیگر چاره‌بینی‌های ورزشی مناطق کشور شما را آگاه خواهیم کرد. متوجه باشید. روز 23 نوامبر مسابقه ناحیوی آید به فوتبال میان نورسان ناحیه لخش دایر شد. در مسابقه بیش از 64 نورس در هیئت دسته‌های گوناگون شرکت ورزیده، غالبان در روز آخری مسابقه قدردانی شدند. 24 نوامبر ناحیه شهر توسی ولایت ختلان بخشیده به جشن 30 سالگی استقلال جمهوری تاجیکستان و روز پرچم ملی، مسابقه جمهوریوی آید به گوشتین ملی گوشتینگیری برگزار گردید. در مسابقه شماره زیادی گوشتینگیران ناحیه شرکت ورزیدند. روز 23 نوامبر با ابتکار مؤسسه دولتی مکتب ورزشی شهر باختر بخشیده به روز پرچم جمهوری تاجیکستان از رشته ورزشی سبک میان نورسان و جوانان مسابقه کشادی شهری برگزار گردید. در ناحیه اشت با شرکت 8 دسته از جماعت و دهه‌های ناحیه با فراگیری 80 نفر مسابقه والیبال با اصول دهه به دهه گذرانیده شد. در روز آخری مسابقه 24 نوامبر به دسته‌های غالب و والیبال بازان بهترین جام و تحفه‌های انفرادی بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه سپرده شد. در ناحیه لخش روز 23 نوامبر بخشیده به تجلیل روز پرچم ملی از رشته والیبال میان خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی تشکیل و گذرانده شد. در مسابقه 16 دسته شرکت ورزید. روز 23 نوامبر در ورزشگاه مرکزی ناحیه بلجوان مرحله نهایی آید به فوتبال با اصول دهه به دهه میان دسته‌های جماعتی دهاتی تاجیکستان و جماعتی دهاتی بلجوان برگزار گردید. در مسابقه مذکور فوتبال بازان جماعتی دهاتی بلجوان زینه اول، جماعتی دهاتی تاجیکستان و جماعتی دهاتی به نام سفر امیرشویف زینه‌های دوم و سوم را کسب کردند. در ناحیه اشتی ولایت سوخت مسابقه گوشتین طرزی آزاد میان نورسان و جوانان ناحیه بخشیده به تجلیل روز پرچم جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. مسابقه از روی دو سن سال 2007-2008 و 2009-2010 در تالار ورزشی بابا رحمانی دهه دوستی با شرکت 150 نفر گوشتینگیر تشکیل و گذرانیده شد. در دهه پیکن جماعت 10 سالگی استقلالیت شهر ترسونزاده بخشیده به روز پرچم جمهوری تاجیکستان میدان ورزشی گشوده شد. آن با حشری دست جمعانه اهالی ده بنیاد شده است. 27 نوامبر ناحیه سینای شهر دوشنبه در باغ فرهنگی فراغتی کلی جوانان با اشتراک 100 نفر ساکن کسب و کاری گوناگون تمرین‌های دست جمعانه پگاه روزی تشکیل و گذرانده شد. در ناحیه فرخاری ولایت ختلان روز 26 نوامبر میان جوان دختران دهه‌های اتفاق و علاءالدین مسابقه ششکه و شهمات گذرانده شد. مسابقه در تالار ورزشی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4 ناحیه برگزار گردید. روز 23 نوامبر در ناحیه اسپیتامنی ولایت سوخت بخشیده به تجلیل روز پرچم جمهوری تاجیکستان میان جوانان جماعت‌های شهرک و دهه‌های نوکت، استقلال و سربند مسابقه فوتبال جنبست گردید. غالبان با جام و نشانهای افتخاری سرفراز گردیدند. در ناحیه بخشی ولایت ختلان صبح 27 نوامبر با اشتراک ساکنان کسب و کاری گوناگون تمرین‌های دست جمعانه پگاه روزی زیر شعار زیبایی، توانایی و دانایی از ورزش است تشکیل و گذرانیده شد. در شهر ترسونزاده مسابقه جمهوریوی میان دختران تا 17 ساله 26 نوامبر آغاز گردیده تا 30 نوامبر دوام می‌کند. در مسابقه 6 دسته با فراگیری 108 دختر اشتراک دارند. بازی‌ها به طور دوری می‌گذرند. حالا دسته‌های بشکند و زیبونیسا در جدول مسابقه پیش‌صفند. بینندگان گرامی، در همین جا به نشر نوبتی برنامه هفته ورزش نقطه میگذاریم. اگر از رویدادهای نوین هفته ورزش با خبر شدن خواهید، پس هر هفته همین روز و همین ساعت پیگیری برنامه ما باشید. خیر.